чуне ки қаблан иттилоъ дода будем, тоҷикистонро дар мусобиқаи гран-при Анталияи Туркия 5 ҷудочӣ намояндагӣ кард. дар рӯзи ниҳоии ин мусобиқот мо шоҳиди баромади хуби Комроншоҳи Устопириён дар вазни 90 кило гардидем ки паҳлавони тоҷик бо зуру бозӯи рустамонаи хеш Анталияро тасхир намуда ба сабаби дастмӯзаҳояш як медали муҳиму имтиёзҳои заруриро замъ кард. Комроншоҳи Устопириён дар мусобиқоти гран-при Анталия соҳиби медали биринҷӣ гашт. дар мусобиқоти мазкур Комроншоҳ аз даври дуюм майдондориро шурӯъ намуд. Сараввал паҳлавони тоҷик бо Макану Лурия аз Молдовия ва баъдан ҷудокори эстони табор Калюляйд Клен Кристофер майдондорӣ намуда бар ҳарду паҳлавон зафар ёфта роҳхати даври навбатиро ба даст овард. дар марҳилаи чорякниҳоӣ Комроншоҳ аз рақиби гурҷистонии худ Чиркишвили Автандили ки дар радабандии вазни 90 килограмм дар мақоми 45-ум мавқеъ дорад ғайриинтизор мағлуб гардид. аммо новбаста аз ин нокомиаш Комроншоҳ муборизаро барои дарёфти нишони биринҷӣ дар марҳилаи тасаллубахш идома дод. дар роҳ ҷониби соҳиб шудани медали биринҷии мусобиқоти мазкур паҳлавони соҳибноми мо бо Ягор Варпаев аз Беларусия вохӯрда ӯро низ аз сари роҳи худ бардошт. ниҳоятан ба паҳлавони исроилӣ Голан Итай рақобати тақдирсозро анҷом дода Комроншоҳ бо зуру бозӯи рустамонааш ин ҳарифашро низ мағлуб сохта медали биринҷиро ба гардан овехт. бадин васила Комроншоҳ бори сеюм дар замини туркҳо соҳиби медали ифтихорӣ гардид. қаблан соли 2017 дар ҳамин мусобиқот Комроншоҳи Устопириён соҳиби медали нуқра ва соли 2018 ба қуллаи зафар қаҳрамони мусобиқоти гран-при Анталия даст ёфта буд. тибқи иттилои Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ҳамакнун паҳлавонони тоҷикро чемпионати Осиё дар соли 2019 ки дар Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор мешавад интизор аст. бояд гуфт ки ширкат дар ин мусобиқа имкони хуби ба даст овардани имтиёзҳо барои дарёфти роҳхати бозиҳои олимпии Токио 2020 маҳсуб мешавад. узви мунтахаби ҷудои дигари Тоҷикистон Саидҷалол Саидов дар ин мусобиқа дар даври аввал бар варзишгари олмонӣ Доминик Шоелденд ғалаба ба даст оварда ба даври дуюми мусобиқаи мазкур роҳхат пайдо кард. аммо дар даври дуюм Саидҷалол Саидов ки дар вазни 100 килограмм ҳунарнамоӣ мекунад аз варзишгари Озурбойҷон Илмар Гасимов шикаст хӯрда аз идомаи муборизаи мусобиқаи гран-при Анталия 2019 бенасиб монд.